тоҷикистон ва қирғизистон ҳамдигарро дар сар задани низои марзии рӯзи 11 декабр гунаҳкор мекунанд. Дар ин ҳодиса 8 нафар аз ҷумла 2 марзбони тоҷик ва 5 марзбон ва 1 милиси қирғиз маҷрӯҳ шуданд. Сабаби сарзадани низо идомаи якҷонибаи сохтмони роҳи нав дар минтақаи баҳсбарангези марзӣ аз ҷониби қирғизистон аст. Дар музокироти шаҳри Ботканд ҷониби тоҷикистон таъкид кардааст ки корҳои сохтмонӣ аз ҷониби қирғизистон бояд қатъ шавад ва мавзӯи бунёди роҳ бояд танҳо бар асоси созишномаи аломатгузории марз ҳалли худро пайдо кунад. қирғизистон гуфт аз идомаи сохтмон даст намекашад. ҳайни замон таҳлилгарон мегӯянд ки бузург кардани қазияи даргирӣ дар марзи тоҷикистон ва қирғизистон бар зарари ҳарду кишвар меанҷомад. ин масъалаи хеле муҳим аст. бовар кунед, на ба нафи тоҷикистон ва на ба қирғизистон танишо нестанд. аз рӯзи 12 январ марзи тоҷикистону қирғизистон баста аст. дар шаҳри Кӯлоб як комиссиони давлатӣ таҳқиқи паёмадҳои сӯхторӣ азиме дар бозори марказии Саховатро шурӯъ кард ки шаби 12 ба 13 январ иттифоқ афтод. дар ин сӯхтор ки эҳтимолан бар асари расиши ноқилҳои барқ сар зад ва ҳудудан 3 соат идома дошт, 500 фурӯшгоҳ ва нуқтаи савдо зарар дидааст. бо ваъдаи мақомот тоҷирони бозор ба муддати 1 сол аз пардохти молиёт озод мешаванд. ҳозир мо гуфтем комиссия ташкил кардагӣ ҳастем. таъти роҳбари муовини раиси шаҳр меравад мегардад ҳар як магазинда, ҳар як нуқтаи савдода фамилията менависа, номта менависа, соли таваллудта менависа, магазини кадом самда кор мекард, чӣ мефурӯхтӣ, чӣ қадар мол доштӣ. дар шароити бекорӣ бозор маҳалли аслии кори садҳо сокини Кӯлоб шудааст. барои ошноӣ бо вазъи ба амал омада муовини нахуствазири тоҷикистон Муродали Алимардон дар Кӯлоб ба сар мебарад. вазорати маорифи тоҷикистон 3 донишҷӯи барандаи стипендияи давлатии дурахшандагонро ки аз идомаи таҳсил дар хориҷ даст кашидаанд ба додгоҳ додааст. ба гуфтаи масъулони вазорати маориф, мувофиқи шартнома донишҷӯён бояд баъд аз хатми таҳсил 5 сол дар тоҷикистон кор кунанд, аммо дар сурати тарки таҳсил муваззафанд 2 баробар маблағи хардшуда, яъне $25,000 ба давлат пардохт кунанд. дар душанбе Хуршед Каримов, академики фарҳангистони улуми Тоҷикистон, аз муҳаққиқони пуркори соҳаи биология ва химия даргузашт. Хуршед Каримов фарзанди муаллифи аввалин китоби алифбои тоҷикӣ Ҳилол Каримов буд. ӯ муаллифи 150 асару мақолаҳои илмӣ мебошад ки ғолибан дар соҳаи пахтапарварӣ анҷом шуданд. бештар аз 500 тавсияномаҳои илмии ин олими бузурги Тоҷикистон дар ҷумҳурӣ чоп шуданд, берун аз ҷумҳурӣ чоп гаштанд ва бештар аз 10 нафар докторои илму тарбия карда расонданд. бо арзи тасаллият ба наздикони донишманди маъруф даъват мекунем хабарҳои бештарро аз сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ дунбол кунед.